ассалому алайкум дӯстони азиз, созаи назарин саломатиро хубай марҳамат духтаро анам хел паплинакои фасони хушрӯи доинг ҳозир ё мода шидагиан ҳама аз замино мепурсад. орӯз ма вариантҳои қиматтаракша нишонтон додум. ана марҳамат варианти арзонтараш э гилош бо камакак арзонтар омадагиай марҳамат духтаро бинен чӣ хел хушрӯ э гилош духтаро 110 сомона як либосаш ҳам қасангош хушрӯ задагиай як либос 110 сомона айди либос боло доставка мекунанд марҳамат. агар як либос гирифтанӣ бошед 130 сомона ба фикрам бо катихчон гап занед духтаро марҳамат муроҷиат кунед. касе оптовӣ мегира марҳамат арзон мешавад. касе ки мисол ду либос мегира ами 110 сомонӣ марҳамат беҳад хушрӯ гила бинен охи ҳамаш гилои новинкаи фасон. ҳозир медонам ки бисёриҳо аями гило мепурсанд марҳамат ина доингҳои ғавси хушрӯда гилои фасон марьям гулака чаям хеле меган ира гилои шерст ина намудошам ҳаст диден расветкош хе бисёрай ишаишта хушрӯай ишаишта хушрӯай духтарако ҳамаш як либосаш 110 сомон доингай тамошобино бори дигар такрор кунам айди либос боло доставка мешава. нигоҳ куненда сангошон гирд ба гирдиш задагиай баъд бо пурраям задагиай хушрӯай хулас мана қолаб ровардагиай санго ира бинен интихоба чӣ хел васеяй духтарако мана кадом ранге кадом гилеш мода маъқулай интихоб кунен дар ва как бурдаш мода доставка мекунанд. мана иям хушрӯай диден духтаро ира бинен цветоша ҳам қарасветкош бо фасон духтарако аҷоиб маъқултон мешава. ира бинен беҳад хушрӯ мана фиолетовишам аст кабучам астай инаи цвети дигаришам ҳастай мана ҳамаш расветкои фасон киртагир бошен ҳатман материалгир бошен анаям хушрӯай духтаро доингай нусхаи итальянка дар доинг ваям ҳамин нархай духтаро 110 сомона як либос айди либос боло доставка мешава. рақамашон аст дар рӯи экран духтаро марҳамат муроҷиат кунен бо пурраш мода мефаҳмонанд. диден сангош чӣ хел задагиай қолаб ровардагиай баъд бо хеле дизайнам задагиай санг сваровски сангчаи хушрӯ дорад духтаро марҳамат метавонен муроҷиат кунен то ин ки даррав бурдаш мода доставка кунанд. чӣ тавре гуфтум касоне ки бо оптовӣ мегиранд оптови боз ҳам арзон мешава. мана беҳад хушрӯ малина цвета диден сафедшам будай диден духтаро сафедаш неки камай духтарако марҳамат успед кунен малина цвети хушрӯ сафеди фасон ина диден чӣ хел гилако хушрӯ ина талха барг барои модаро ҳама рангҳо ҳаст